Пешниҳоди шумо мекунам, аяпаҳо, хоҳарон, модаро илтимос мекунам, ки қиссаро тамошо накунанд. Қисса пешниҳод карда мешавад дар бораи як биродари таксист бо номи Мирзобек. Мирзобеки бечора. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, ҳаводорони Шермаҳмади Ёвонӣ, ба ҳаматон сарбаландӣ таманно месозам. Як қисса пешниҳоди шумо мекунам, аяпаҳо, хоҳарон, модаро илтимос мекунам, ки қиссаро тамошо накунанд. Қисса пешниҳод карда мешавад дар бораи як биродари таксист бо номи Мирзобек. Мирзобеки бечора саҳар мехеза, пеши врач медуроя, мега: «Рафиқ доктор, чӣ га пешида? Инаме пешонӣ мада як чул биромадеса, чул шабкир мегири, на самом деле чинаха дурозак». Врач ҳамта нигоҳ макуна, нигоҳ макуна, исм макуна, исм макуна, мега: «Братан, гӯш кун, ту срочно бояд имрӯз билет бигири, Африка бирӣ. Уҷа ти палмада мегардӣ, боду ҳавои уҷа дига хела, короче, ту ором мешӣ». Бечора кабинети врач ноумед ҳам мероe, меги: «Бала, иди дурӯғ мега, бия пеш як дигаш бидурам». Бо як кабинет дигаш медуроя, як врачи дига шидагӣ. Хай, қиссаро нақл мекуна, мега хеле ши дига. Врач ҳам хеле нигоҳ мекуна, мега: «Братан, ту бояд Япония бирӣ, уҷа хай тараққиётшон зур, хай ҳамуҷа сарисош мерам, бояд Япония бирӣ». Сир меқапам, мерояй кабинет, мебиёя, мефурӯяй мошин, мешини, як уйла мекуна, гуфтай пеши яти дигаш бидроми, сеимангиши бедро меша. Медуроя: «Салом алейкум, доктор, хаям хеле ҳодисаам, хе проблема мадин, пешонӣ чул биромадестай». Вай ман хе нигоҳ мекуна, боло мекуна, поён мекуна, мега: «Братан, ту срочно бояд Дубай бирӣ». Э, мега, шумо врачо заебать куден, уш Япония бира, уш Африка бира, ту Дубай бира, ира соз намекунен. Гуфтай: «Не, бояд ту, братан, срочно Дубай бирӣ, уҷа боду ҳавош дига хела, уҷа туро ремонт мекунанд». Гуфтай: «Нерем, намеша». Гуфтай: «Намеша, братан, ҳоли агар айтаги и чул хоя бирои, чашмот маҳкам меша, дига ҳаёти сире дори, и шаҳрҳоро намебинӣ».